салом бинандагони хабартиҷӣ. раиси ҷумҳурии Чеченистон Рамзан Кадиров дар пасманзараи ваҳми шаҳрвандони ин минтақа аз маризи коронавирус афзудааст, ки бештар сирпиёз иҳтимол кунанд ва аз коронавирус натарсанд. Рамзан Кадиров зимни як ҷаласа бо фаъолони минтақа аз тарсу ваҳми мардум дар мавриди маризи коронавирус суҳбат кард. бо изҳори раиси ҷумҳурии Чеченистон, ҳамаи инсонҳо муранда ҳастанд ва ҳеҷ нафаре дар ин дунё абадӣ намемонад. ҳамагон аз он бим доранд, ки ба маризи коронавирус мубтало мешаванд ва мефавтанд. шумо натарсед, ин хел намефавтед. одами солим бар ин маризӣ пирӯз мешавад, афзудааст ӯ. Кадиров тавсия додааст, ки бештар сирпиёзро истеъмол кунанд ва ба коронавирус мубтало намешаванд. ҳамчунин раиси ҷумҳурии Чеченистон маслиҳат додааст, ки асалро бо оби гарм омехта ҳар рӯз нӯшанд, то масуният қавӣ шуда ҳеҷ беморӣ одамро аз пой намеафтонад. бояд гуфт, ки дар Чеченистон то имрӯз фавти 3 нафар аз маризи коронавирус сабт гардидааст, ки ҳар 3 қурбонӣ кӯҳансол буданд. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? албатта мо ҳама хел кардан дар кор ё нест? аз сирпиёз оё давом мекунад ё не? ҳатман нависед.